мардуми тамаддунсозу ободгари шаҳри турсунзода эълон шудани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро ғамхориҳои навбатии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳаққи ҳунармандон меҳисобанд. ҳамин аст ки бахшида ба ин сол дар шаҳри турсунзода чорабиниҳои фарҳангӣ ташкил ва гузаронда мешавад. бояд гуфт ки бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар ҳамаи ҷамоату деҳоти шаҳр озмуни шоми деҳот идома дорад. озмуни навбатиро сокинони деҳаи самарқанди ҷамоати деҳоти сешанбе бо намоиши ҳунарҳои мардумӣ гузаронданд. имсол бо пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид. хеле ки имрӯз дидем мардуми деҳаи самарқанд бо як рӯяи баланд ҳамаи ҳунарҳои мардумиро ба намоиш гузоштанд. мин баъд мо нақша гирифтем ки дар ҳамаи деҳаҳои ҳудуди ҷамоати деҳаи сешанбе чунин чорабиниҳоро ба роҳ монем. эълон гардани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ агар аз як тараф ба раванди тадриҷан беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолии кишвар махсусан сатҳи зиндагии ҳунармандони мардумӣ таъсири бузург расонад, аз тарафи дигар дар баландбардоштани ифтихори миллӣ ва ҳисси ватандорӣ инчунин эҳсоси эҳтиром ба ҳунарҳои мардумӣ нақши муассир мегузорад. ҳамчунин дар ин чорабинии фарҳангӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи самарқанди ҷамоати деҳоти сешанбеи шаҳри турсунзода низ иштирок намуда наврасон ҳунари худро намоиш доданд. ҷавонӣ иродадерӣ зиракию нанг мезебад, ирода рӯҳи солим бозӯи чун санг мезебад, ҷасурию фидокорӣ чу пешоҳанг мезебад, худафрозӣ ба роҳи донишу фарҳанг мезебад. дар ин чорабинӣ мо ҷавонон саҳми худро гузоштем ва хурсандию шодӣ намудем. мо пешниҳод дорем ки ҳар ҳафта чунин чорабиниҳо доир гардида қалби ҳамаи моро шодоб гардонад. аъзои ҳакаматро ки мутахассисони варзида, собиқадорон, нафарони рӯзгордида ва дорои қобилияти баланди касбӣ дошта интихоб гардиданд, ба ҳунарнамоии сокинони ин гӯшаи кишвар баҳои хуб доданд. озмуни шоми деҳот дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри турсунзода идома дорад.